ассалому алайкум дустони азиз, хуш омадед ба канали Дорон ТЖ. мо дар ин канал аз шаҳри ноҳияи Таҷикистон мошинҳои арзонро баҳри шумо пешкаш мекунем. агар шумо дар канали мо бори аввал бошед, ҳатман дар канал обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. ҳатман моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии ҳар якта мо шумост. аз тарафи шумо дастгирӣ фақат лайк мондан мебошад. лайк мондан ба фикри ман кори қиин нест. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови хачубек. соли бароишаш 96 сол. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 9 моҳ танировка дорад. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат. мошин состояниш 100% аст. салониш кожния. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархиш 36000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо саводо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред, дар канал обуна шавед, видеора падилитса кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia. соли бароришаш 95 сол. объём мотор 1.5. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. 1 сола документ дорад. нархиш 14500 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ ваз-2107. соли бароришаш 2008. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш инжектор. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархиш 17000 сомон. мошина срочно фурӯхта мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, саводо кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ Мерседес сечка. соли бароришаш 94 сол. объём мотор 1.8. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин состояниш 100% аст. 1 сола ҳуҷҷат дорад. задагӣ пусидагӣ надорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархиш 37000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо саводо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, саводо кунед.
мо мегзарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. Панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla. Соли бароҷашаш 2012. Объём мотор 1.8. Сӯзишворияш газ ва бензин. Коробка передач автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Састаини мошин 100% аст. Ягон дард надорад. Задагӣ, пусидагӣ надорад мега соҳибуш. Мошина срочно фурӯхта мешавад мега. Нархаш 94,000 сомон. Агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. Агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед, савдо кунед. Мо мегзарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. Шашум мошини фурӯшӣ Ака мошин ба дараҷаи улиса ҳамаш каги тайёра кар. Фақат мегири ҳай мекунӣ ака. Ягон кор намекунӣ. Салон намаш нормально ака. Мотор нишсияга ака. Ягон дард надорад. Моторшам вуй мекунам шумо наметавонед. На мотор газа 3 ҳафташи задагӣ мака. Ака мотор чанг дорад. Масъала пасла не чанг дорад ака мотор. Борон зеша борон бордеша дустум тара. Чанг ака масъала пасла лав даҳани мотор ҳам ҳеҷ азир нест. ҳама 100% ака.